Вақти охир сахтии ҷон дид, гуфт: ай Парвардигори арши маҷид, сахтии ҷон агар чунин бошад, умматонам мутиқи ин бошад, сахтии ҷони умматони ман бигзор ҷумларо ба ҷони ман. Э Худои меҳрубон, ин сахтӣ, ин қадар сахтиҳо марг ки дошта бошад, ки ман чашидам, Аллоҳи меҳрубон, ҳамаи сахтиҳои ҷони уммат ман дар ҷони ман бигзор, бигзор ин сахтиҳоро ман таҳаммул кунам. Мо, бародарои азиз, ин хел пайғамбаре дорем, ки тамоми ҳатто ғами ҷон хӯрдани моро мехӯрад. Тамоми он мушкилоту мусибате, ки дар дунё ва охират дорем, ҳазратам баробари мо ӯ сахтиҳоро мечашад. Зин лиҳоз ба қадри ин пайғамбари нозанин расидан дар кор.